16 шаҳрванди Тоҷикистон, ки субҳи 11 январ аз кишвари Молдова ба Душанбе баргаштанд, аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе рабуда шуданд, хабар доданд ҳомиёни ҳуқуқ. тибқи иттилои расонаҳо, онҳо ба воситаи Истанбули Туркия ба Душанбе омаданд. дар навбати худ вазорати корҳои дохилӣ гуфт, ки онҳо дар бораи ин ҳодиса маълумоте надоранд. ҳамзамон 11 январ намояндагони вазорати корҳои дохилии Молдова хабар доданд, ки 16 шаҳрванди Тоҷикистон аз Молдова ба воситаи Истанбул ба Душанбе парвоз карданд. айни замон макони будубоши ин шаҳрвандон маълум нест. Ольга Поалелунги, директори бахши муҳоҷират ва паноҳгоҳӣ назди вазорати корҳои дохилии Молдова, гуфт, ки 16 шаҳрванди Тоҷикистон барои вайрон кардани қоидаҳои будубош дар ин кишвар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида ва ҷарима карда шуданд. ба гуфтаи вай, дирӯз, яъне рӯзи якшанбе, ин шаҳрвандон ба пули худ чипта гирифта ба ватанашон парвоз карданд. аз Туркия низ бояд қайд кард, ки кормандони амнияти Тоҷикистон фармоиши шифоҳӣ гирифтанд, ки шаҳрвандони дар як қатор кишварҳо зиндагӣ карда истодаро, аз ҷумла дар Украина, Молдова ва Туркия, ба рӯйхати сиёҳ дохил намоянд. бо баъзе сабабҳо режими Тоҷикистон ҳамватанони муқими ин кишварҳоро ҳамчун мухолифин ва умуман дигарандеш меҳисобанд.